асосан ишқ зебо аст. ишқ сабаб мешавад ту зиндагиро дӯст дорӣ, ту худатро дӯст дорӣ. ишқ сабаб мешавад ту хушҳол бошӣ, аз хушиҳои зиндагият лаззат бибарӣ. вале масалан як сол ту метавонӣ ки як инсони нобиноро дӯст дорӣ, як инсони маъюбро дӯст дорӣ, як инсони зиштро дӯст дорӣ. албатта ки инҳоро на ҳар кас дӯст медорад, вале дӯст доштан бо қалб аст. ишқ бо қалб аст. дилро дӯст медорад. дар он вақт барои ту муҳим нест ки он ки аст, чӣ кора аст, аз куҷо аст, зишт аст, зебо аст. он вақт ту ҳеҷ чиз аҳамият намедиҳӣ. вале мутаассифона дар замони имрӯза аксари дӯст доштанҳо одатанд. масалан ту як нафара барои садош дӯст медорӣ, барои нигоҳаш дӯст медорӣ, барои зебогиаш, барои рафтораш, барои шӯхиҳояш, умуман ягон хислаташро дӯст медорӣ. яъне ту одат мекунӣ ба ҳамон чиз. одат